ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, кадоме ки дар Федератсияи Россия бошед, студент ки билет дар кор бошад, марҳамат кунед, ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳастем. нархи договор 17 000 рубл як солат мебошад. шумо метавонед тариқи ватсап документҳои худро равон кунед. аз шумо ба мо чӣ ҳуҷҷат дар кор аст? Паспорт, миграсиони карта ва як сурати живои худро аз миён боло равон кунед. марҳамат дӯстони азиз, ба кадоме ки дар кортон бошад, дар ватсапашон нависед. аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, мо ваъда кардаги будем ки дар ин канали арзонтеҷа ҳама рӯза иншоалло ки хонаҳои арзона бари шумо пешкаш мекунем. имрӯзам ки хайр дер кишида бошад, фақат ба хотири подписчикои арзонтеҷа шебачо 80% бе подписчик тамошо мекунед. аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед. якумин хонаи фурӯши мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Ҷимтол. хулоса хона бо семиблок бардоштагӣ 5 дар хонаи 8 сотиқ замин. нархи хонара 230 000 сомон мега. боз муомилаи хубам дорад. ҳоҷатхона, банияи дарунӣ дорад. номери ватсапша мондагиай. дӯстони азиз, ба мора мисол маълумоти пурдагӣ нест. марҳамат ба кадоме ки мисол маъқул шуда бошад, нархи 230 боз муомила дорад. номери ватсапша мондагиай. занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. кадоме ки аз шаҳри хуҷанд, аз тарафҳои ноҳияи бобоҷон ғафуров хона кофтеса бошад, ҳамин навор барои ҳама одаме ки аз шаҳри хуҷанд мисол хона кофтесай. хонаи фурӯши ҳамон, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, ноҳияи бобоҷон ғафуров. 3 дар хонаҳа 6 сотиқ замин. хулоса марҳамат кунед, хонаро бо диққат тамошо кунед. ба кадомеро ки маъқул шуда бошад, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. нархша 150 000 сомон мега. дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. 3 дар хона ва 6 сотиқ замина, шаҳри хуҷанд, ноҳияи бобоҷон ғафуров. телефоно барои тамос 928 89 76 17. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Истиқлол. 3 дар хона, 6 сотиқ замин, 4 тарафи хона бо семинблок маҳкам кардагиай ва дарвозаи нави тиллоиам бигем, мисол часпондагиай шерунар. кам дар шӯхиам кунем, мешавад барои шумо. нархша 250 000 сомон мега. марҳамат кунед, ошхона ҳамон дар даруни хона ҳаст, магазинам дорад, оби свети пастени ҳастай. мактаби рақами 4 дар наздикии хона ҳастай ва беморхона, мисол бунгоҳи тиббиям дорад. нархи 250 000 сомонӣ. бо диққат тамошо кунед. шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Истиқлол. хулоса хона ремонти хуб кардагиай. дӯстони азиз, ба хотири хонаҳои арзон фақат дар канали мо подписатсия кунед. арзонтеҷа дар хизмати мову шумо шербачаҳо. ма ҳаракат мекунем иншоалло ки ҳаматона мисол хонаи арзон бихарен. номери ватсап шумо дагия, марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон, хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, назди бозори Корвон, наздикии бозори Корвон. дар хона хонага времянка каги, ҳамом, кухни дар даруни хона ҳастай. 1 сотиқ замин дар хона. оби светам дӯстони азиз дорад.
нархи хона 168000 сомонӣ мега. марҳамат ки номери ватсап шумо нагай занг мизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зиракӣ, 4 дархона ва 17 сотиқ замин. заминиш бениҳоят калонай, дарвоза ҳам часпондагиай. марҳамат кунед ба касоне ки аз шаҳри Кӯлоб аз тарафҳои ҷамоати зиракӣ мисол хона кофтеса бошен, 17 сотиқ замин барои деҳқонара, хонааш бениҳоят мисол заминиш бениҳоят калонай. 4 тарафи хона бо сементблок маҳкам кардагиай. нархи хонара 250000 сомон мега. хулоса барои зиндагӣ кардани теврай. дигар ремонт ва шикатуршам намекунӣ, фақат қолини кӯпачара мегирӣ меёрӣ, зиндагӣ кардан мегирӣ. худованд меҳрубон ҳаматона соҳиби хонаи арзон бигардонад. иншоалло ки курси хестесад, бо хости Аллоҳи меҳрубон ҳаматон соҳиби хона мешавед. номери ватсапшон дӯстон монагай занг мизанед, маълумот пурра аниқтаршонро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, дар ин канали мо ҳама рӯза иншоалло мо ҳаракат мекунем хонаҳои арзонро баъди шумо пешкаш мекунем. подписатсия кӣ, лайка биза ва дар комментария аз ки ҷое ки хона дар кортай бинавис. иншоалло ки ждат ки дар видеои оянда ҳамон хонара баъди хидмат пешкаш мекунем. аз ки ҷое ки дар кортай фақат бинавис дар комментария. хуб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қоғонтепа, роҳи Сарбанд, 4 дархона ва 5 сотиқ заминай. кадне ки хонара бихара бо камтари дигар шикатуриш мекуна, шикатурша мисол айнав мекуна. 5 сотиқ замин, 4 дархона. марҳамат кунед, нархша 165000 сомон мега. номери ватсап 0588 номери ватсапшон ҳастад. занг бизанед, маълумот пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгиришон пешраи мост. худованд меҳрубон, нигаҳбонтон бошад.